додгоҳи Исмоили Сомонии душанбе ба баррасии парвандаи як сукини шаҳри Кӯлоб пардохт, ки ба ҷалби ҷавонон ба Сурия муттаҳам мешавад. Ҷовидон Ҳакимовро ба таъсиси иттиҳоди ҷиноӣ ва зархаридӣ айбдор мекунанд. Аммо наздикони Ҷовидон мегӯянд, кормандони раёсати корҳои дохилии пойтахт ӯро барои эътирофи гуноҳаш лату кӯб карданд, ки дар натиҷа бинияш шикаста, миёнаш зарби сангин дидааст. бечораро задан, пуфтан, чӣ корш кардан. ҳозир бечора гуфтеса ҳеч ка ба назар нагирифтеса. бинишам мега биним шикастагие. ҳозир биёред мега баданома бибинем. Институт биёред мега баъдан имра духтуро бибинем. мара намон ки духтур барам намемонам гап зани охи. мақомоти умури дохила дар авоили соли равон Ҷовидон ва бародари ӯ Абдухалил Ҳакимовро дар шаҳри Кӯлоб боздошт карда ва сипас дуввумеро озод намуданд. гуфта мешавад, ки онҳо бародари Ҷалил Ҳакимованд, ки ба Сурия рафта ба худ лақаби Абу Ҳурайраи Фурсӣ гирифт ва хабари маргаш оғози соли 2015 ба Тоҷикистон расид.